ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам, дӯстони азизу гироми қадри мо ва ҳаводорони канали Умед видео, ҳам дар телеграм канал ва ҳам дар ютуб. хуб гӯш кунед, ба таваҷҷӯҳи шумо мерасонам аспдорон, паҳлавонон, чобуксаворон ва мухлисони бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳру деҳоти Панҷакен пагоҳ санаи 8 ноябр рӯзи шанбе мешавад дар деҳаи алобайтали ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан аз тарафи соҳибони аспҳо бо номи Океан, Разоқӣ, Прадо ва Спартак, яъне Шамси Чӯпон, фарзандашон Шероз Паҳлавон, як бозии бузкашии калон ташкил карда мешавад. бисёриҳо занг зада пурсида истодан ки ҳамин бозӣ мешавад ё не. Мешавад, худо хоҳад. фақат як чизро ба инобат гиред. аз сабаби оне ки дар санаи 9 ноябр низ пагоҳияш дар деҳаи Чорбоғ бозии бузкашӣ ҳаст, ин бозии бузкашӣ камакак барвақт сар мекунем. дар соати 9 ҳама дар майдон аллакай бояд тайёр бошад ки мо бозиро оғоз хоҳем кард. солимҳо аз қабили автомобил, мототсикл, уштур, асп, гов, гӯсфанд ва молҳои майда, аз он ҷумла телевизорҳо, холодильникҳо ва тӯҳфаҳои моливу пулии бешумор шуморо интизор аст. мо барои ташкил шудани чунин як бозии ҷолиб ба Шамси Чӯпон ва фарзанду пайвандонашон ва ба раиси Федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакен ҳоҷи Раҳмонқул Каримов ва аъзоёни ҳамин федератсия ташаккурҳои худамон ва мухлисонро аз сидқ мерасонем ва шуморо ба телеграм канали худамон ки Умед видео ном дорад ва силкаашро дар зери ҳамин навор мегузорам марҳабо мегӯям. шумо бехавотир паҳлавонони номдор ва аспдорҳои муваффақ ва мухлисони бозиҳои бузкашие ки мехоҳед ҳар ҳафта хабарҳои тару тоза ва агар баъзе бозиҳои бузкашӣ агар тағйирот шаванд рӯзашон аниқу дақиқ дарёфт карда бошед, метавонед ба ҳамин канали мо аъзо шавед. шумо хавотир нашавед. дар он ҷо иғво, ғайбат, ҳаром будан, ҳалол будани ягон солим муҳокима намешавад, яъне афсушдат намешавад. бехавотир аъзо шавед, интизор шавед. мо роликҳои кӯтоҳ-кӯтоҳи шумо ва бозиҳои бузкаширо аввал дар ҳамон ҷо мегузорем ва баъд дар ютуб. мо шуморо дар он ҷо интизор ҳастем. тоҷикистон ба пеш, осмони ватани мо софу беғубор бошад, бозиҳои бузкашӣ шудан гирад, мо хизмат кунем ва шумо тамошои хуш дошед.